авиакасса официальник шуда шдагай ройгон авиакасса ва касса автобусои Тоҷикистон официальни шумо метавонед ки биен ай касса харидорӣ кунед билетои хитона нафарое ки мехоҳем ба автобус сафар кунед ба хатсайри Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон, Хуҷанд, Душанбе, Бохтар, Кулоб, Регар шумо метавонед ки биен ба чашми хитон автобусҳоро бубинед дар кадом ҳолат қарор дора ва аз пеш харидорӣ кунед билетои хитона ҳам ба самолёт ба нархи дастрас ва ҳам ба автобус ва нафарое ки шумо мехоҳед ки дар дохили Федератсияи Россия автобус ба дигар шаҳрҳо сафар кунед инчунин ройгон авиа беҳтарин хушхабара барои шумо мерасонад ки на фақат ба Тоҷикистон ва ба дигар давлатҳо балки дар дохили Россия ба Питер, Волгоград, Новосибирск ва дигар шаҳрҳои Россия метавонед ки билет харидорӣ кунед аз авиакассаи ройгон авиа. Нафарое ки мехоҳед ба поезд сафар кунед байни Федератсияи Россия дар байни шаҳрҳои Россия инчунин метавонед ки харидорӣ кунед аз авиакассаи ройгон авиа билетои поезд ба нархи дастрас. Имрӯз сешанбе дар ҳаққи бародаро ба дуо бошем ки соқ саломат раванд расанд ба назди фарзандо падару модарошон ва расо рӯзи ҷумъа бародарои азиз рес ҳастай ба нархи дастрас чихеле ки шуморо гуфтам автобусҳои официальни Душанбе 213101 регион рақамҳои давлатии Тоҷикистонай ва рақамҳои шаҳрнишонте ки то ки бубинанд 0101 03 регион автобусҳои Тоҷикистонай официальни ширкати Хуҷанд Транссервис хизматрасонӣ мекунад. Метавонед ки биен авиакассаи ройгон авиа дар автовокзали Котельники кушода шудагай билетҳоро харидорӣ кунед ва ба дили пӯр сафар кунед ба Тоҷикистон. Ани олоз медрояд нишон мета салом шуда ки дар кадом автобус рӯзи ҷумъа шумо сафар мекунед. Ручной клад хурданӣ мегирен ва багажотон 25-30 кило бесплатна як сумка ки хитон бардошта битонен дар граница. Нафарое ки документ надорем возвращение народи нагирем хоҳиш мекунам ва нафарое ки намехоҳем возвращение народи нагирифтан шумо 2500 раҳда расход мекунед. Подписатсияро фаромӯш накунед, классохитона дариқ надорен. Чи навигариое ки медонен мехоҳен ки дар канали ройгон авиа пешкаштон бигардонем дар поёни канал комментариҳо дар нависе иншалло ба назар мегирем. Худоҳофиз, шуморо интизор дорем дар авиакассаи ройгон авиа автовокзал Котельники.